вазорати адлия дар самти фаъолияти ҳуқуқиэҷодкунӣ ба 1944 лоиҳаи санадҳои меъёрии ҳуқуқӣ ва 1759 ҳуҷҷати хусусияти ҳуқуқии байналмилалӣ хулосаи ҳуқуқӣ пешниҳод намудааст. Ин нуқтаро Ашуриён Музаффар, вазири адлия, имрӯз зимни нишасти матбуотӣ иброз дошт. ӯ гуфт, ки аз тарафи мақомоти сабти асноди ҳолати шаҳрвандӣ дар давраи ҳисоботӣ 215613 санад ба қайд гирифта шудааст, ки ин нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта 12807 зиёд мебошад. дар самти бекор кардани ақди никоҳ бошад, дар нимсолаи аввали соли ҷорӣ 6476 ҳолати бекор кардани ақди никоҳ ба қайд гирифта шудааст. дар ин бора Сироҷиддинзода Саодат Бибӣ, сардори раёсати асноди ҳолати шаҳрвандӣ, чунин иброз дошт. дар 6 моҳи 2021 6476 та оила аз ҳам ҷудо шуданд. аз ин 4777 бо қарори судҳои шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ сурат гирифтааст. 6701 та кӯдак дар тарбияи бо қарори судҳои шаҳру ноҳияҳо дар тарбияи яке аз волидон вогузор карда шуданд. ҳамчунин ӯ гуфт, ки нишондиҳандаи зиёд оид ба бекор кардани ақди никоҳ дар вилояти Суғд мушоҳида гардида, дар нимсолаи аввали соли 2021 шумораи он ба 1959 нафар расидааст. вазорати адлия дар якҷоягӣ бо муассисаҳои назди вазорат ҷиҳати мустаҳкам намудани пояҳои оиладорӣ, фаҳмондани ҳуқуқу ӯҳдадориҳои зану шавҳар ва дигар аъзои оила корҳои фаҳмондадиҳиро пайваста ба роҳ мондааст, қайд намуд Ашуриён Музаффар.